نرفت پیش دیگه. بله این میخرم چی خیلی دایی چند سال بود شد که اصلا ندوامده رحیم جان؟ باور کن آخرین بار طلبه مکتب بودم های کردگی بودم همون وقت از پای قشلوق سر میدادن. شما چند قشید که از های نکردین؟ من ده حیاتم یکم باره. یکم باره. بیا برای همین برادر جان این یک نوار برای خودنمایشی برای این نبود برادر جان، برای این بود برادرم که شاید که تو میبینی مثلا الحمدلله میگی شما همین چیزا میبینین انا چون اینجا حاضر که شما برای استراخوف کرده برای احتیاطی تسمه احتیاطی که برای نغلطه اینجا بسیار چخری بده. ماشین осторожно. Rahim Production. با توجه شما رسانیده می شود که برای پدر و مادران تحفه های نازنین، جای نمازهای نرم و رنگین و کعبت الله مبارک با 10 نمود تحفه های ارزنده. امگا 3 روغن ماهی برای خوب کردن روشنایی چشم، برای استخوان درد و پادرد داروها در شکل مز، کپسوله و ملحم، کرال کاژا و ایموبسار برای سفید شوی پوست بدن، برای پرستات مردانه و زنانه محصولات های ترکی و اینچنین مرکز حجامه زیارتشاب در شهر مسکو و پیتر در خدمت شماست. برای معلومات بیشتر گرفتن به رقم های چشمرس مراجعت کنید. خدا یار و مددگار. دیم نفر ما اینا اومد قاری جان اینا هایکه خر هایکه ای وای لامت سمکر لغتا چوب باور کن اصلا جوی بود هیا که عبدالله جوی بود هیا که از برایم دیونه که در اختن همجا خوشبخت هایی که همونجا در همون گفت پاویزبا هشم یا خوب میغلطش اصلا دوید سر خودت یک برفتی گفتی با بگیر رنگ لود کرد کو دیدم سیاه گفتم خیلی چخیره فربیه که خشروعت میدوه که السلام علیکم سلام علیکم نه الحمد سوز هایونه که چین دیدی میخوستگی نیست قاری خره های که ای قاری وفشه روی تو را مومن بلوی بیابان نگاه کنه قاری هایش که بچه برادرم انا های کنین هایکه انا بدوون بیا که عبدالله خرد بیا هی نه هایکه انا طبیعت زینه قاری ماشین осторожно осторожно здесь. Ага. Не, хотя. Вот, направо надо, а? Направо. Дорогой азиз, чанка баландио мем. Нигоҳ кунед ки кӯҳ чи чанка мо. Нигоҳ мебурем чӣ хел табиат мешавад бародаро. Ина ас дар тай по. О, хайшка, родной! Брат, кори. Ас омад. Он дагана прос. Вот. Он здесь уже. Ана нигоҳ кунед. идофа бо ки монда қафо қори о ана аспаи нигоҳ омад азиз дуруни ҷангалда ина бародаром месан қориҷон ҳайшко хе ака абдулло ҳайшко инҷада нигоҳ кунен арчара чӣ хел роҳбалад вай мекуна раҳ раҳӯй мекуна
Потом? Ба он аза ки мепартояд. Ба у усук чита. Не, опасне. Бародар и та санг. Rahim Production ҳуҷум ва гараж. Не мут кардесай опасне. Уна гушора чиқ кардесай. Ха усай ко хидо. Қори, это чхери. Сейчас постой. Ака Абдуллоҷон, буварка ҷои бо чида? Медони чанд километр боло айсати баҳр боло ромадаги. Чӣ мекунӣ? 1400 километр ромадаги. 1400 да? Қори телефон табу броси кака? Азиз баландиё бромем, а? Эраби. Аспи мак бахдо ягон тад асп ранг мана давондисен медони на? Не ул бе қори бия ку. Бе қори бия. Азиз иҷада нигоҳ кунен. Ува зигмондаги буда, я? Ака Абдулло? нигоҳ кунед бародарони азиз. Ина. Бибинед, яза рафтаесим аспати беҳад як ҷои хуб. ҳар касе ки аз деҳотҳо боша, аз ҳамин қишлоқҳои дурдаст боша, ин хеле ҷоҳоро чӣ мекунад, эҳсос мекунад. ина аспора дам додистем, алҳамдулиллоҳ. ина 4 та аст, сопровождающий хати, роҳбалад хати, як бачаки ёш. ина 3 асп дига аз мо. ҳозир иншааллоҳ раҳимҷонам мепурсем ку чӣ хел будаи чанд сол боз шид ки аст надавондисти раҳимҷон? бовар кун охирон бор талабаи мактаб будам, ҳайкардагӣ будам. ҳамон вақт аспои қишлоқа сар медодан, зимистонда чӣ хеле хӯндаваш наметонан ё чӣ надоран. Прамоян. ҳай мекардам бародарони азиз, талабаи мактаб будам, ёд надорам. ин роҳат дариҷа будаи табиати зинда хуш ба ҳол мон. Қориҷон, шумо чанд қашид ки аст ҳай накардем? Ман да ҳаётам якум бора. Якум бора. Ака Абдуллоҷон, худа чӣ хел буди якум бора пурсидӣ? мо як аст доштем, анами ранги ҳамин буд, лекин душбалатар буд. номша мондаги будем линда будем бениҳоят фақат чӣ мекард? чанд сол 5-6 сол шуд аст бо таваллуд мекарду, вале хеле солҳо ҳамин солҳои мактаби мо ҳай мекардем. агар ки ҳоле мумкин баъзе нафарҳо дар назаршон асп интерес набошанд, ки бовар ки аз ҳама чизе ки омеем ҳаминҷода кайф сафо кем ду чизаш махлум мошид. яке овозӣ, дигараш аспсуворӣ. бовар кун хай ки пушташ алҳамдулиллоҳ хуба беҳтарин ане ки табиата вақте ки ҳай мекунӣ дурун як ҳавои тоза нафас мекашад. барои ҳамин бародарҷонҳо ин як навор барои худнамоишӣ, барои ина буд бародарҷон, барои ин буд бародарон ки шояд ки ту мебинӣ мисол алҳамдулиллоҳ меги бес ман дар ҳаёт барам як бор истироҳат кунам биём. хубай ҳар як инсона саломатиш дар дасти хичой бародарони азиз. барои ҳамин камкам барои сар тоза шудан, асаб ором шудан, камкам айхона буброем ки ҳамун занако ҳам ёдтон кунад ки мардак буна айхона буромад. албатта саиди коинот пайғамбари худо яке аспсаворира ва яке шиноварира, яке паҳлавонира, яке чира масал гӯштингирия паҳлавонира, яке чира боз масал найзадания бениҳоят нағз медидан ва дӯст медоштанд. мо ба ҳамин хотир ки якум бор буд хостем як бор санҷем ки аспсаворӣ шикала бениҳоят олӣ будааст. бале беҳтарин. ҳамаи мо шумо дар куҷое ки зиндагӣ накунем, агар дар шаҳр ҳам зиндагӣ кунем, ҳатман деҳота хеш таборо ҳастад, мерем мақсад асп суворӣ мекунем ё дигар диданвор мекунем. ина ҳозир ки шумо ҳамин чиза мебинен, анаҳа чӯро инҷоед ҳозир ки шумо ҳамин дидестен, шуморо хотирот ҳамун давраҳое ки рафта буден дар деҳотҳо асп суворӣ карда буден ё ки тамошо карда буден, ам хеле погодаи хуба. осторожно. як нафари шуморо алҳамдулиллоҳ мо эҳсос мекунем ки чӣ гуна вақте ки савори аспа дидестен, шумо чӣ эҳсос кардестен. ҳама шуморо маслиҳат метаҳем ки алҳамдулиллоҳ биёен, ам хеле ҷо ватанам ҳаст, алҳамдулиллоҳ ҷоям хеле хуб дора. равен дар ҷонитон ғанимат, яъне ки вақта истифода барен, равен истироҳат кунен, аз саворӣ кунен, аз табиатҳои зинда. иншааллоҳ ино ғанимата. ҳамаи ин неъматҳо аллоҳ барои бандаша додагиаст. бояд мо аз ин истироҳат кунем, истифода барем ва истироҳат кунем. ва як чиз дигара ба саи мардум мерасонам ки феълан баъди ҳамин карантино доғистон пештар мардум камтар меомаданд, ҳамин туристо. ҳозир аз ҳама нуқтаи арзонтарин ки масалан ҳам расходиш камай, вале ҷоҳои зебош бениҳоят бисёр ай. метавонед ки иншоаллоҳ биёй бинед
тамошо кунед ҳама ҷиҳата баҳош 5. бале дӯстони азиз, барои ҳамаи дӯстони азиз аз ҳама чизи хуб дар инҷа масъалаи аспу дигар тамошо ҳама ҳатто хӯрданиёш бовар кун аз Москва дар арзон ҳамин чиза муомила кардем. ҳам арзон ва ҳам сари ҳар чӣ бигем қадам чизои ҳалолай тоза. бале ҳама ҷо масҷид исломӣ бовар ки ҷа дар роҳат хита бегона ҳис намекунӣ. муомилаи модарош шаҳрвандош ҳамаш ба мисли ватан. сари либосшон дар раҳ диде ки дар ҳар як ҷое ки мера навистагиҳои масал зикрон субҳаналлоҳ аллоҳу акбар алҳамдулиллоҳ бениҳоят. бале мо ҳам дуо мекунем ватанмон ободай боз ҳам ободтар шава. ана ҳамин хел сайёҳҳо бисёр биёян ба ватанҳои худмон. ҳамин хел гул шукуфон боша. ака ҳаста лекин боз ҳам дуо мекунем ки ватани моро аз тенҷию оромӣ ҳамавақт нигоҳ бидора. тенҷӣ ва оромиша бардавом бидора худованди маннон. воқеан тавре ки ки гуфтан масад аблоҷон гуфтан ватани мо аз и ҷадида чияй зеботар масад оботарай. вале як камтар вақт дар кор ки мардум бештар фаҳманд донанд ки ватани мо ҳам чӣ қадар зебоай. худованд ватани азиз аз ҷамеъи офатҳои арзию самоӣ маҳфуз дора ва бозам обод оромиш гардона. раббана атина фи дунё ҳасана ва фил ахирати ҳасанати ва қина азобаннар. бисёр роҳати такрор нашудани. не пешкарабҳои бояд сахт надава охи. ана бародарони азиз, бовар ки як ҷои хуб шидан қориҷон. алҳамдулиллоҳ тамошо аз рӯи миллион шид. худора шукр роҳат кардем. бародарони азиз, мо аспора мондем. баъдан ҳейну чира диден ҳанаҷо тамошо мерем. ҳама нигоҳ кунен. иҷара нигоҳ кун. чӯлай субҳаналлоҳ ираби. очень страшное место. Дидем бародар. ана бародарон азиз, баъди аспора мондан ака аблоҷон ин тасмаи бехатаре мебанди ҳозир айгу уҷа мерасиён ка метуне нигоҳ чӣ хелад. ин барои страховка да, барои эҳтиётӣ, тасмаи эҳтиётӣ ки барои нағалта. инҷа бисёр чуқури бада. навози нишон метиён. Там низ заэтовать и вверх. Чтоб не упали, да? инҷа бовар ки чуқуриш бениҳоят баланде бада. ҳам хотир барои страховка, барои бехатарӣ ира кардагианд ки яке рафтаву лав рафта биғалти. Она просто на самый край сядет. нарафт пеш дига. Лето прошло. Бра. Биё. Шид гирифтам. Ассалому алайкум дӯстони азиз, ака Абдулло. Ина пудина як шабкам бародаро да ишон тем. Пудинаи ватани ҳам хеле ай баргаш бихам ҳам хел. Пудина нами? Бале. ин мехара пул бада. Даст бада чеки. Оливия Корибия. Больно кусает? О, блин. Босс, сейчас скажи, босс.